Салому алейкум, бародаро. Ҳози ай ҳама ҷои исторические ки дар Будапешт ҳастад, ҷои базеба, ҷое ки туристо меян мегардан. Ҳама ҳамин ҷоро як камера мекунем, видео мекунем, тамошо кунем. Лайк монен ва азур тамошо кунем. Рафтем. Бародаро, имрӯз мо омадем плошад Герой. Будапешта як плошад Герой гуфтани ҷои исторический, ҷои қадимӣ омадем тамошо. Баъд ҳама ҷое ки туристо мегардан, мо ҳамун ҷоро тамошо буромадем, тамошо кардем. Ин навора барои бародарои тоҷик кардем ки тамошо кунанд, як мотиватсия шава, штоби оянда давоям як ҳаракат кунанд, биён тарафҳои Европа бигардан, тамошо кунанд, кор кунанд. Бародаро, бисёр ҷои интереснира, бисёр ҷое ки шумо дар интересне, мардуми худмон дар худмон дар интересне, ҳамун ҷоро мо як видео кардагем. Тамошо кунем бародаро. Мо ин ҳози акаи Фазлиддин қадим беиндагӣ мерем, удалшо тамошо кунем. Видео метем. Салому алейкум. Акаи Фазлиддин созен хубен? Раҳмат, чӣ хишмо? Алҳамдулилла соз. Мо ҳози Фазлиддин Будапешт, дар шаҳри Будапешт, иншааллоҳ. Куҷо рафтесем ҳози ака? Мо ВНЖ вақти мигратсиони служба рафтем. Мигратсиони служба рафтесем, иншааллоҳ бояд ВНЖ-мона получат кунем. Дальше бояд хафои кор. Лайк. Ина насиб кардаги боша ҳози. Ина иҷа акаи Фазлиддин шумо гап задан гирем ку иҷа чия чи хели дарёяд? Инҷа дайрори номаш Дунай. Дунай, а? Калонтарин дар Аврупо. Кадоме ки аз даруни Венгрия мегузарад. Ана мости оҳанӣ, мости пайвасти болту гайкагӣ. Пайваст бесварка иҷа. Ин мост сварка надоштае, ҳамаш болту гайка хати будае. ха иншааллоҳ ҳози рафтан мегирем. Ина иҷа медроем ҳози. Ҳама ин ҳамиҷа туристояй. Тамошо када, роҳат када мегардем. Ина лелим боша. Шиштаи дам гирифтестай ку. Ина иҷа худаш мекаша суратора. Мефруша. 5 минута мега сурата мекашу метавонам. Аҷоибо да архитектураш интересно. Инҷа музеем дай. Museum of Hungarian Architectures.
ریختگی های اینجا بشینن صورت میگیرن. طرف مغازه مایی خریدیم اون طرف خوردیم. هو خوزی بگی دیگه توجیکی رو میفهم چی بزه اونی گو کرد چی با هم خیلی کرد؟ خیلی کردی ها؟ نیوه نداری چی؟ چی با هم خیلی کرد؟ ریس کرد دیگه کرد ایلای دیگراش پاف دیگه مینا چی با هم خیلی کرد چه؟ که خیلی سیاه که هست نه وقتش هم سیاه های میگه نشال سوایخ کراچی نشال سوایخ خواهد دیگه سر کلایشان شویتی میگریزم бародаро канали мада подписаться кунед иншааллоҳ ба наздикӣ кор да мебироем мақсад тарзи кора чӣ кор мекунему чӣ хел омадан мумкинае ба ҳамин корое ки мо мекунем дар ҳамин европа ҳамаша видео карда навор карда ҳамин канали худам да мемонум вақте ки шумо подписаться кардагиен вақте ман видеои нав мекунам шумо да мебирояд тамошо мекунем роҳоша кам кам мефаҳмонам тарзи омадана интересно ҳамин чизора зданиё чанд сола бошанд ака айно минимум 200 сол шудагӣ 200 сол ина иҷода рӯзои ҷумъа шавуш рӯзои шанбе пури одам ҳама гулят ресторан ҳамаҷо ресторан дрини хати ака ягон хе мошин транспорт намегзара фақат велико пешком нигоҳ кӯ русӣ навистагиай ина ака боду ҳавои будапешт чӣ хелае беҳад беҳтарин на самом деле чувствовать мекунӣ ки сабук ба гулӯ хелӣ ҳама сабук ани якам короче касали қандай мега ки ай рӯзе ки омадам қандам нест чидагия инҷа ай ҳисоби боду ҳавош қанд пахш шуд тамом пашти тамом шуд Havayasın hava yine bir yan yapalım. Bir yol gibi. Görün tahta atalım. Tahta bir şey olmuş. Soğuk rüzgar. Ecdat rüzgar. Evet, girdi daha. акайна ё чӣ кор кардаиста бошанд дари ними рӯз пробежка утренний пробежка саҳар ҳавои тоза кади як 2 километр 3 километр давом мекунам утренний пробежка мани ресторан ахнун чолиш шуд соат чанд бузд
мардум ҳама майда кор дарафтестай заведениёро ҳуй кардесиян. аҷоиботая ака. Ина мости белли мост ҳозир баъд ира миёем як камера мекунем. Ина велик шихати ҳаминҷа монда бечура. Ака бачаҳое ки ҳозир омадагӣ нестанд, нияти омадан доранд, чӣ гуфтанд ишона? کار بسیار این در اروپا کار بسیار آدمای نغز بود هواش نغز Проблема нест. Фақат ҳаракат кунанд, мақсад биёян ягон нелегал нашаванд. Мақсад кор, а? Акай найра чӣ мегӣ? Уна шаҳр чӣ боша? О, таи шаҳр мерем? Наози наиҷада. Интересно, да? аҷоиботай. ҳам чашми худат хати тамошо мекунӣ. баъд як камтарак чӣ дорад? Акай Фазлин, чӣ гуфтани ҳамин ҷое ки худмон тамошо кардестем, сад ҳамин ҷоро чашми худат хати тамошо кунӣ. Дига, правильно ака? Мақсад ҷои таърихӣ, ҷое ки чандсадсола ҷо ҷаба фикрем ки музей боша. Церква? Церква. Биёен намихе визоатона туғрӣ кунем, биёен тарафҳои Европа. Мегардем тарафи Россия рафтаву ҳар гапҳои безеб меган. Иҷа бовар кунем ягон хадура шумо да. Ман хай чанд дуюм сола миём мерам. Ягон кас мара ҳоз ягон милиса ман кардагӣ нестай, гуфтагӣ нестай ки ту ай куҷои бачаи ки чӣ да омадӣ? Ҳамин нарушани нику با آداب گردیم، عروی قانون گردیم، اینجا همه توی پریویس شدیم. вокзала, метро. Намедроем. Ина болои зданияи. Ина хеле алаф, дарахт.
Болои здания, намедонам здани чияй. Я бромадам. Не тарафш. Так, оли бо тараф мерем. Бромадам. Кози. Болои. Интересно. Туристам я нельзя там ушел. Хай нахабар дарам. Як болои зданиро нигоҳ кунед чӣ кардагам. Интересно.